Дӯстон азиз, телефон боша 5000 рубла, телефони Redmi A64 память. Ва иҷада телефони Samsung Galaxy A56, A16, A36 аста, иё нав буромадага 2025. Телефони Samsung Galaxy A16 ба нархи 14000 рубл метавонед, ки 128 харидорӣ кунед. Сета камера, якта вспышка, основной камера боша 50 мегапиксел камера, экрани Super AMOLED, 90 Гц кор мекунад, дар комплект только кабел мешавад, рӯзи ҷумъа харидорӣ кардӣ, стекло чехолиш бесплатно. Ва телефони легендарный, телефони Samsung Galaxy A56 5G. И телефонам боша 2025 буромадага, сета камера, якта вспышка. Чихек мебинед, камераош полностью защита дорад, сета камера, основной камераи боша 50 мегапиксел камера, еврорасонаш 8 ватт, 5000 мАч батарейка. Пушташ как шишаи, гирдош полностью металлай. Ҷои зарядкаш бошад Type-C, дута симкарта мебарад, ҷои динамош ай поёнай. И телефон Super AMOLED, экранаш 120 Гц кор мекунад, дар комплект иам только кабел мешавад, рӯзи ҷумъа харидорӣ кардӣ, стекло чехол бесплатно. Як сол телефонда гарантия метиҳем, ба ғарзи як сол гарантия иҷа подарка мегирӣ. И подаркаода чорта телефон мондагӣ, дутиша уже задагия, гирифтагия дутиша, яъне хоб бу ҳастай имтари наушникҳои бесплатно, соат ҳастай, массажёр, ҳамин чизҳои даркории шумоа ҳамаш просто шумо давай подаркай. Рӯзи ҷумъа стекло чехол чай гуфтем, подаркай. Ва похожий ҳамин буровардагай телефони Samsung Galaxy A36 5G. Пушти и боша пластикай, барош полностью пластикай, экрани Super AMOLED, 120 Гц кор мекунад, IP68 дар дарни о и телефон кор мекунад. Селфи камераш боша 16 мегапиксел камера. Хоб, отпечатка палец дар рӯи экран, ҷои зарядки иам Type-C, иам дута симкарта мебарад, ҷои динамшам ай поёна. И телефон камтар сабуктара нисбат ба A56 5G. И полный барош полностью металлическая. Дар комплекти иам кабел мешавад. Samsung ҳамаш дар комплект только кабел мешавад. Рӯзи ҷумъа харидорӣ кардӣ, дар магазини Realphone стекло чехол бесплатно, як сол гарантия мета телефонда ва яктаи дига иҷа подарка мегирӣ. Ва яктаи дига аксия сар додагием, телефонҳои Redmi, хоб, A3X 6500 рубл буд, метавонӣ, ки 4990 рубла 64 гигабайтша харидорӣ кунӣ. Ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон ва тамоми шаҳрҳои Россияра доставка мекунем. Так что успеть кунед, заказ кунед, рақамҳо дар рӯи экран.